ضمن ҳамоиш ки бо иштироки роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва вазорати мудофиаи кишвар сурат гирифт, гуфта шуд ки хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ қарзи асосии шаҳрвандӣ ба ҳисоб меравад. Вазъияти мураккаби ҷаҳони имрӯз аз ҳар фарди бедордил ва ҷавони бонангу номус тақозо менамояд ки дар самти ҳимояи истиқлоли давлатӣ ва марзу бум аз ҳарвақта дида масъулияти бештар эҳсос намоянд. имрӯз дар шаҳри Душанбе бо ҷалби теъдоди зиёди ҷавонони хоҳишманд ба сафи қувваҳои мусаллаҳ чорабинии тантанавию фарҳангӣ рӯзи даъватшаванда доир гардид ва албатта мақсад аз баргузории чорабинии мазкур ва ҳидояти ҷавонон дар роҳи ҳифзи марзу бум ва хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Tojikiston ин пеш аз ҳама тарбияи насли наврасу ҷавон дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва ифтихори ватандорӣ мебошад. имрӯз ҷавонон бо дарки масъулият ва бо эҳсоси анавон ватаншиносӣ ва хештаншиносии худ барои қарзи фарзандии худашонро дар назди халқи миллат барои иҷро намудан омаданд ва барои ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Tojikiston сафарбар гардиданашон омодагӣ дида истоданд. ва имрӯз мо ҷавонон ифтихор мекунем ки зери сиёсати ҷавонпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Tojikiston муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бо дастгириҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ ҳамеша мо ҷавононро дастгирӣ менамоем ва ҳамеша мо ҷавонон кӯшиш мекунем ки зери боварии роҳбари давлат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Tojikiston ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ бошем. муовини раиси шаҳри Душанбе Абдураҳмон Абдураҳмонзода иброз дошт ки ҳукумати мамлакат барои боз ҳам рушд додан ва фароҳам намудани шароити созгор барои сарбозону афсарони шуҷои ватан пайваста тадбирҳои мақсаднок меандешад. бо назардошти таъмини шароити мусоӣ дар ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи мамлакат сол то сол сафи ихтиёрони ҷавон ба хизмати ҳарбӣ меафзояд. ин аз он далолат медиҳад ки ҷавонони мо бо ҳисси баланди ватандӯстиву хештаншиносӣ қарзи фарзандии худро дар назди модар ватан иҷро мекунанд. ман ҳамчун як модар имрӯз ифтихор аз он мекунем ки фарзанди ман ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил гардида хизмати ватан модарро мекунад ва аз ҳамаи модарони Тоҷикистон хоҳиш мекунем ки фарзандони худро ба хизмати модар ватан сафарбар намоянд. ёдовар мешавем ки бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 19 феврали соли 2025 дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқарраргардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд ва даъвати навбатии шаҳрвандони солҳои таваллуди 1998-2007 ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ аз 1 апрели соли равон дар тамоми шаҳру навоҳии мамлакат даъвати баҳории шаҳрвандон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ оғоз гардид. бояд гуфт ки ба даъватшудагон ки аз даврҳои омӯзишии кӯтоҳмуддати ронандагӣ гузаштаанд ҳуҷҷати хатми ронандагӣ тақдим гардид. дар идомаи чорабинӣ барномаи рангини фарҳангӣ пешниҳоди ҳозирин карда шуд.